чаро ба дӯстони худ хиёнат мекунед? чаро нафаре ки паҳлӯтон аст шуморо дӯст медорад? оё медонед дӯст ки аст? вақте касе ки бошад паҳлӯи шумо аст, шумо кӯшиш кунед ки ба хотири чизи дунёӣ ё духтар ё чизи дигар дар ҳаққаш хиёнат накунед. дӯст ин як нафаре ҳаст ки агар ки мо дасти рост бошем, ӯ дасти чапи мо аст. ҳар коре ки мекунем дар зиндагӣ доимо мегуфтем, агар ки дасти ростро зӯраш ояд, фавран дасти чап ҳамроҳ мешавад. ҳар чиро ки бардорем, зӯраш ки нарасид, дасти чап ҳамроҳ мешавад. зуд ба кӯмак нагуфта, ана ин аст дӯст. умари хайём доимо мегуфтем порчаи шеъраашро мегуфт: он беҳ ки дар ин замона кам гирӣ дӯст, бо аҳли замона суҳбат аз дур накӯст. он кас ки туро ба ҷумлагӣ такя бар ӯ, чун чашми хират боз кунӣ, душман асоз. дӯст пайдо кардан дар замони мо хеле душвор аст. ба хотири як либосро гирифтан чандин бор мегуфтем ки бозору мағозаву ба чӣ хотир аст? ба он хотире ҳаст ки беҳтарин ва хубтаринашро дар бар кунем. либос он ҷое ки мо як сол мепӯшемаш, дар бараш мекунем. аммо дӯст нафаре аст ки паҳлӯи мо аст, дар ҳар пастиву баландӣ. дӯст шӯхиро мебардорад, дӯст инро ва оқибат тобути туро мебардорад. аммо дар замоне қарор дорем ки бениҳоят дӯст пайдо кардан душвор аст. ва ҳамун будагиашро қадр кунед. нафси дунёи бисёр нозук аст, зуд мебарадтон. як парранда буд, меояд назди қапқон, дон пӯшидааст. баъд мебинаду мегӯяд ки ин чӣ аст? мегӯяд. баъд қапқон мегӯяд ки ин дона аст. барои чӣ? мегӯяд хайр карданиам. ҳайрон мешавад чӯҷа. иҷозат аст ман бигирам? мегӯяд ки марҳамат. боз наздик менишинад, нигоҳ мекунад, қафас миёнаш баста аст. баъд мегӯяд ки ин барои чӣ аст миёнат баста аст? мегӯяд барои мустаҳкамиам. боз нигоҳ мекунад ки дар даричааш чӯбак мондааст. дарича чӯбак меояд. ин чӯбча барои чӣ аст? мегӯяд асои ман аст ки ман бар ӯ такя мекунам. гуфт ин асои ман аст ки ман бар ӯ такя мекунам. наздик шуду, баъд ворид шуд, чун гуфт ки ман мехоҳам ки хайр кунам. ворид шуд, яку якбора маҳкам шуд. чӯҷа додувой кард, додувой. баъд гуфт ки эй парранда, додувой накун, дигар аз ин халосоӣ нест. қисса манша дар он аст ки ҳамон қапқон дунё асту чӯҷа мо ҳастем. аммо ҳазор як ҳилаву найрангҳое ҳаст ки мо худ нафаҳмида воридаш мешавем. ба ин хотир ба ин ҳилаву найрангҳо дода нашаведу ҳар касе ки ҳаст паҳлӯтон қадраш кунеду ва бигзор ҳамеша дӯст бимонед. дар маънии дӯстӣ ман ҳазорҳо қиссаву далелҳо меорем, лекин инсоне ки бифаҳмад нуқта бар ӯ бас аст. худро эҳтиёт кунед. худоҳофиз.